салому алейкум тамошобинони азизу арҷманд. барномаи навбатии зиндагӣ бе COVID-19 меҳмони хонадони шумост ва имрӯз мо қаҳрамони барнома, меҳмони барнома духтури сироятшинос Абдусаттор Қодировро даъват кардем. хуш омадед. ва имрӯз мо доир ба вирус, доир ба тавоноии вирус, яъне коронавирус, умуман бо кадом роҳҳо метавон аз ин беморӣ, аз ин вирус худро эмин нигаҳ дошт. бо пизишки сироятшинос суҳбат мекунем, суҳбат меороем. албатта умед мекунем ки дар давоми барнома барои тамошобинҳои арҷманди мо дар маҷмӯъ як барномаи ҷолиберо пешниҳод мекунем ки барояшон муфид хоҳад буд ва иттилои пешниҳод мекардаи мо, мавзӯи баррасӣ кардаи мо аз манфиат холӣ нахоҳад буд. алҳол мо пеш аз оне ки барномаро оғоз кунем, мо ҳамеша дар барнома аз шумораи фафтидагон, шумораи табобатёфтагон, шумораи гирифторон маълумот пешниҳод мекунем. алҳол як навор омода шудааст, ҳамҷои онро тамошо мекунем дар оғози барнома ва пас аз он барномаро идома медиҳем. инҷо мо мебинем ки дар ҷаҳон бо вуҷуди ин қадар муборизаҳои шадид ва пайдо шудани имкониятҳои хуби табобат, боз беморӣ зиёд мешавад, боз шумораи гирифторон зиёд шуда истодааст ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки воқеан ин як беморӣ аст ва ин беморӣ бояд табобат карда шавад ва бояд мо дар зеҳнамо, дар вуҷудамо таҳлил карда бошем ки ин як бемориест ки як ҷузъи зиндагии мост ва ба ҳарос наафтем, натарсем, лекин қоидаҳои беҳдоштиро риоя кунем. нахуст ман чун дар бораи ин беморӣ мо хеле гуфтем, хеле суҳбат кардем, нахуст ман мехоҳам суол кунам ки ҳамин беморӣ, яъне коронавирус, COVID-19 монанди дигар бемориҳо дигар дар зиндагии мо боқӣ мемонад ё на? андешаи шумо масалан мисли грипп, мисли бемории қанд, мисли бемории раҳ ки ҳамеша мардум гирифтор мешаванд, мефафтанд, табобат меёбанд, яъне ин ҳам дар ҳамон феҳраст ба рӯйхати бемориҳо минбаъд ворид мешавад ё на, минбаъд боқӣ мемонад ё на? мувофиқи маълумотҳои ҷаҳон, албатта ин ҳам ба монанди чихеле ки мегӯем бемориҳои грипп, бемориҳои сироятҳои мавсимӣ боқӣ хоҳад монд ва вобаста ба дараҷаи вирулентнокии онҳо андаке пасттар мегардад ва аз ин гуфтан мумкин ки ба монанди ин вирусҳо дар ҳаёти мо вохӯридаш боз мумкин аст, лекин ба намудҳои дигар, яъне худо мегӯем, насиб бошад мегӯем ки ба ошон паст бошад, ба дараҷаи вирулентнокии онҳо паст бошад, ба мо таъсироти манфии худро нарасонад. аслан яъне аз ин ҷавоб мо мефаҳмем ки ин беморӣ пурра аз байн бурда намешавад. гарчанд муборизаҳо ҳаст, гарчанд ваксинаҳо сохта шуда истодааст, гарчанд дороҳои зиёдро мо тавсия медиҳем, истеъмол мекунем, яъне нафароне ки бемор ҳастанд, ин беморӣ дар маҷмӯъ дар ҷомеа боқӣ мемонад. боқӣ мемонад. албатта мо чихеле ки гуфтан ваксинаҳо баромада истодааст ҳаст. инҳо дараҷаи сироятёбӣ, дараҷаи ҳолатҳои марговар, ҳолатҳои вазнини сироятиро бениҳоят паст мегардонад. дараҷаи сироятёбӣ гарчанде паст гашт, сабаби вирулентнокии ин вирусҳоро паст мекунад ва аз ин сабаб бемориҳо аз ин коронавирус кам мегарданд ва мо гӯем ки бо то чанд дараҷае мо аз ин вирус уже метавонем ки берун баромада бошем, яъне аз ин хатари онҳо метавонад барҳам равад. яъне доруҳо, дору дармон
ҳамон қувваву нерӯи вирусро камтар мекунанд, лекин дар маҷмӯъ вирус боқӣ мемонад. Дар маҷмӯъ вирус боқӣ мемонад. Аз ин мебарояд ки мо шояд ки мавҷи дуюмаш дар Тоҷикистон пайдо шавад. Шояд ки мавҷи дуюмаш дар Тоҷикистон хуруҷ кунад, шояд ки. Оиди ин масъала ман гуфтани ҳам ки ин бисёртар вобаста аст аз ҳолате ки мо риоя мекунем, ҳолати гигиенӣ, ҳолати худмуҳофизатиро мо риоя мекунем ё не. Лекин ин чиз дар даруни аҳолӣ мо ҳоло ҷойгир аст. Яъне бемориро дар назар беморӣ беморӣ ҷойгир аст. Ҳоло ҳам мо бояд ки ҳолатҳои беҳдоштиро истифода ва риоя кунем ва аз ин сабаб ҳар якти мо сабаб мешавем, яъне мо ҳар якти мо масъулем ки ин қоидаро иҷро карда барои паст намудани дараҷаи ин беморӣ дар оянда саҳми худро гузорем. Агар мо ин чизро истифода набарем, мо ин чизро риоя накунем, мо метавонем сабабгори пайдоиши мавҷи дуюми ин беморӣ шуда тавонем. Гарчанд дар моҳҳои апрел-май хеле мавҷи баланди ҳамин беморӣ дар Тоҷикистон таъсир кард, пайдо шуд. ҳоло гарчанд нафарони гирифтор ҳастанд, лекин ба он дараҷае ки дар моҳҳои май апрел буд, ба он дараҷа нест. Яъне муроҷиат ҳам кам аст. Мо мебинем ки дар беморхонаҳо қариб ки одам нест. Масалан дар марказҳои саломатӣ меред, дар қиёс бо моҳҳои пешин хеле мардуми кам аст ва воқеан аз нигоҳи фарҳанги саломатиро нигаҳ доштан мардуми мо ҳамин фарҳанги баланд доранд. Мо режими ниқобӣ набуд, мардум ҳам ниқоб мепӯшиданд ва режими карантин эълон нашудааст ки мардум дар хона нишастанд. Лекин рӯзҳои охир мо мебинем, мушоҳида мекунем ки мардум дар кӯча хеле беэътибор ҳастанд, бениқоб мегарданд. мебинед ки дасти салом мекунанд. Тоғриз асаби он ки тарс як ҷаҳаташ хуб аст ки тарс дар мардум аз байн рафт. То чанд дараҷае аз байн рафтааст. яъне онҳо аллакай ин бемориро ба як бемории оддӣ қабул карданд ва ин хуб ҳам ҳаст аз он ҷиҳат ки яъне тарсро аз байн бурданд. Тарсро аз байн бурданд. Як дуюмаш ин беморӣ моҳҳое ки моҳҳои июн июл ба дараҷаи паст рафта буд. Аз ҳамин сабаб одамҳо худро сабук ҳис карданд. ва аз ин сабаб дар бисёр ҷойҳо бениқоб, дар бисёр ҷойҳо аз қоидаҳои беҳдоштӣ истифода накарданд. аз ин сабаб камтар зиёдшавӣ, яъне камтар хуруҷшави ин беморӣ боз ба мушоҳида расидем дар моҳҳои август. андаке ҳамун бошад ҳам ҳоло соҳаи тандурустӣ мубориза бурда истодааст ки бемориҳо бисёр нагардад. як дуюмаш бемориҳо дараҷаи сиҳатёбии онҳо бештар ба мушоҳида расад. ҳолатҳои фавт, ҳолатҳои марговар ба назар нанамояд, яъне мушоҳида нагардад. ин муборизаи тандурустӣ аст ки ҳамаи мо ба ин зидди ин вируси номатлуб мо мубориза бурда истодем. ташаккур. чун шумо сироятшинос ҳастед ва чанд моҳ инҷониб бо ин беморӣ, бо ин вирус мубориза мебаред ва таҳлилҳо ҳам кардаед, то чӣ андоза нурҳои ултрабунафши офтоб метавонад коронавирусро маҳв кунад, яъне кушад? то чӣ андоза метавонад нури офтоб кушанда ва аз байн барандаи ҳамин беморӣ бошад? албатта нурҳои ултрабунафш метавонад то 100% ба вирус таъсир расонад. якум дараҷаи вирулентнокии вирусро паст мегардонад. дуюм ба яъне безарар гаштани худи вирус таъсири худро расонад. дар муддати 10 дақиқа нурҳои ултрабунафш ба вирус таъсир намуда, яъне ки ҳамагӣ 10 дақиқа лозим аст ки вирус дар муддати 10 дақиқа ҳамаи онҳоро безарар мегардонад. ва як ҷиҳати дигараш ҳаст ки ба организми инсон нурҳои ултрабунафш ба хориҷ намудани витамин Д ва таъсири худро расонда. Витамин Д организм пайдо шуд, ҳолати компенсатории организм
пурқувват мешавад. аз ҳамин сабаб зидди ҳолатҳои вазнишавии беморӣ паст мегардад. яъне нури офтоб ҳам тани инсонро пурқувват мекунад, бо витамин таъмин менамояд ва барои аз байн бурдани вирус мусоидат мекунад. ва агар дар организм, агар дар дохили организм вирус афтида бошад, дар офтоб гаштан фоида надорад то ҷои мо метавонад. Да, ҳамахати гапатон рост аст. барои он ки вақте ки дар организм агар вирус фаромада бошад, фаъолияти он сона авҷ гирифта месад, новобаста аз таъсири нурҳои ультрабунафш. мо ҳаракат кардамо дар кор аст ки то ин дараҷа наравад. бале, аз рӯи характери ҳамин вирус, яъне коронавирус дар кадом ҳарорати ҳадди ақал маҳв мешавад, яъне мемурад? яъне дар назар дорам оби ҷӯшон ё ин ки фарз кардем ҳарорати баланди офтоб, умуман дар кадом ҳарорат мемурад? аз ҳарорати аз 30-40 градус боло вирус маҳв мегардад. аз ин сабаб дараҷаи вирулентнотиро паст ки гашт, вирус безарар мегардад. ҳамаи ҳароратҳое ки аз 30 градус боло бошанд ё 40 градус баланд бошанд ва вирусро маҳв мегардонад. ва дар ҳамин савол, монанд ба ҳамин савол, яъне вирус дар сатҳҳо дар назар дорам ки фазо, ашё ва монанди инҳо то чанд дақиқа, чанд соат боқӣ монданаш мумкин аст? яъне пас аз чанд соат он маҳв мешавад, мемурад ё ҳамон фаъолияти сирояткуниш суст мешавад, қобилияти яъне бемор карданаш паст мешавад? яъне чанд соат боқӣ монданаш мумкин аст? муддати ин вобаста аҳком дараҷа, ин вобаста ба дараҷаи намнокии ҳамон худи ашё вобаста аст. мисол гирем ё фазо. фазоро гирем. фазо агар намнокии фазо паст шуда бошад, муддати нигоҳдории ҳамон худи вирус паст мешавад, яъне то 10 дақиқа 5-10 дақиқа вирус маҳв мешавад. лекин дар ашёҳои лаҳтагӣ, дар ашёҳое ки ҳолати намнокиро нигоҳ дошта метавонанд, дар онҷо вирус метавонад то соатҳои дароз метавонад ҳамонҷо нигоҳ дошта шавад. аз 1 соат 2 соат метавонад дар ҳамон ашёҳо нигоҳ дошта шавад. дар латтаҳо, дар маҳвҳои коғазӣ, упаковкаҳои коғазӣ гӯем. масалан мо вирусро бо чашм дидан наметавонем. чӣ тавр мо метавонем худро эҳтиёт кунем? масалан фарз кардем дар либос часпидааст, дар кӯча мегардем, фарз кардем, ё портфел дорем, сумка дорем, ҳамеша онро бо даст бардошта мегардем. яъне бояд перчатка пӯшем, чӣ кор кунем? аз ин сабаб ки перчатка пӯшидан лозим аст, но лекин мегӯям ки истифодабарии маҳвҳои антисептикӣ ҳамеша мунтазам ин моро нигаҳ медорад аз ин сироятҳо. мо портфелҳо ки мо портфел истифода мебарем, бояд ки мегӯям ки дезинфексия карда мешавад, безарар карда шудан кор. агар латтагӣ бошаду безарар карда нашавад, истифода бурдан дар кор нест. либосҳое ки мо аввал истифода мебарем, дар кӯча истифода мебарем, пеш аз он ки ба хона дохил шавем, то хона дар омадан бас либосҳомо иваз кардан, дар ҷои махсус бояд ки иваз кунем либосҳомоя. ва дараҷаи боз инаш ҳаст ки мо дар берумо бисёр мегардем, дар офтоб пиёда бисёр мегардем, пиёда меоем. агар роҳи офтобӣ бошад мо метавонем аз офтоб ультробанафши офтоб истифода бурда ва безарар кардода мешавад. хуб, алҳол ҳамкорони мо як гузориш омода карданд, ҳамҷои онро тамошо мекунем ва барномаро пас аз он идома медиҳем. мо тамоми чорабиниҳои гузаронда истодем, тамоми қувваи малакию касбияти мутахассисона сафарбар карда истодем ки паҳншавии ин беморӣ кам кунем, пешгирӣ кунем. лекин афсӯс ки аз беэҳтиётии баъзе шаҳрвандони мо ин раванд рӯзҳои охир боз сироятёбӣ зиёд шуда истодааст.
ин нуктаро раиси шаҳри хуҷанд маъруф муҳаммадзода зимни ҳар баромади хеш таъкид намуда истодааст. ӯ аз сокинон даъват ба амал меорад ки қоидаҳои гигиениро ҳатман риоя намоянд. ба иттилое ки ба дасти мо расид, баъд аз ошкор шудани гирифтории ду зани ҳомила ба бемории COVID-19 зоишгоҳ ё таваллудхонаи вилояти Суд дар шаҳри Хуҷанд ба карантин гирифта шудааст. Мир Исоқова Шомита, табиби амрози занона дар маркази саломатии рақами 5 шаҳри Хуҷанд, мегӯяд ки ҳоло онҳо барои саривақт расидагӣ кардан ба беморон навбатдор ташкил намуданд. ӯ мегӯяд вазъ беҳбудиро мехоҳад. асосан беморон ба ин аломатҳои баландшавии ҳарорати бадан ва пайдошавии сурфаи хушк ё ин ки каме балғамдор бо зиёд шавии адади нафаскашӣ бемадорӣ ба мо муроҷиат мекунанд. шабонарӯзи охир дар ҷумҳурии Тоҷикистон 36 ҳолати нави сироятии COVID-19 ба қайд гирифта шудааст. таҳти назорати табибон 85 нафар гумонбарон қарор дошта, 35 нафар бемор баъд аз табобат аз муассисаҳо ба хона ҷавоб дода шуданд. хуб, инҷо мо доир ба гузориш доир ба он мавзӯе ки ҳамкорони мо баррасӣ карданд маълумот гирифтем ва алҳол ман мехоҳам ки як суол пешниҳод карда бошам. беморӣ метавонад ки тавассути хӯрок сироят кунад? тавассути таом албатта намегузарад. чихелиги мегӯянд вирус внешне активен, яъне дар муҳит фаъолнокии вирус паст мешавад. дар муҳити берунӣ фаъолнокии вирус вобаста ба муҳит паст мегардад ва хусусан бо воситаи хӯрок намегузарад. яъне контактни битавои путь передача мегӯем мо ина бо воситаи ашёҳои хӯрока бо воситаи хӯрока намегузарад. асосан бисёртар вирус ҳангоми алоқаи ё гуфтугӯи наздик байни ду кас ё наздик байни ҳам дистансияи худро вайрон карда бошанд, масофаи худро агар вайрон карда бошанд, ҳамон вақт ҳам ки ҳангоми суфидан ё ки атсаҳо ё суханварии наздик, масалан фарз кардем бе сулфа бе атса ҳам масалан як нафари гирифтор ба беморӣ метавонад ки бо ҳамин суҳбати муқаррарӣ гирифтор кунад нафари дигарро. агар ки масофашон аз 1 метр наздик бошад, 1-1.5 метр наздик бошад, дар ин ҳолат метавонанд онҳо сироят ёбанд. инҷо як суоли дигар ҳаст, суоле ки хеле ҷолиб аст. ман фикр мекунам ки барои тамошобинҳои арҷманди мо низ ҷолиб хоҳад буд. нафаре ки бемор ҳаст то чӣ андоза, яъне то кадом вақт ҳамчун сирояткунанда боқӣ мемонад? яъне пас аз табобат, пас аз чанд рӯз, ё ин ки фарз кардем ӯ худро солим ҳис кард ва намедонист ки ӯ бемор аст, чанд рӯз интиқолдиҳанда боқӣ мемонад? аз он заме ки бемор сироят меёбад то пайдо шудани нишонаҳои беморӣ, бемор сирояткунанда аст ва муддати беморӣ низ то муддати 16 то 21 рӯз метавонад сирояткунанда бошад, лекин ҳаст ташхисое ки ҳамин чизро муайян мекунанд. ин аст ки ин муайян намудани иммуноглобулини М. ин нишондиҳандаи он аст ки бемор сирояткунанда аст. яъне ба атрофи худ, ба атрофи оилаи худ, ба атрофи худ вай сирояткунанда аст, метавонад паҳмкунандаи вирус гардад. яъне чӣ хел муайян кардан мумкин ки интиқолдиҳанда аст? тавассути муайян намудани таҳлили хун ки муайянкунанда иммуноглобулини М мебошад. мо худи иммуноглобулини М-и ҳамин COVID-19-ро муайян мекунем. аз ин сабаб гуфтам мумкин аст ки ин бемор сирояткунанда аст ва худро бояд аз атрофиён нигоҳ дорад. фаҳмо. сирояти дубора имконпазир аст? яъне нафаре ки як маротиба бемор шуд, дуюм маротиба, сеюм маротиба бемор шуданаш мумкин аст? аз нигоҳи соҳаи тиб, аз нигоҳи характери ҳамин вируси
яъне коронавирус? дуюм дафъа бемор шудан ё сеюм дафъа бемор шудан ин албатта вобаста аст худи организм аст. Агар организми инсон ҳангоми якум дафъа бемор шудан дар организм антитела нагузошта бошад ё бемориро сабук гузаронида бошад, дараҷаи антителаи он паст бошад ва метавонад дубора бемор шавад. хуб, инҷо шумо дар бораи антитела гуфтед. умуман мафҳуми антитела ин чи аст? Яъне чӣ хел фаҳмидан мумкин аст? ин чи аст дар маҷмӯъ? ин иммуноглобулинҳое ҳаст ки зидди ин вирус мубориза мебаранд, ки дар худи организм ба вуҷуд меояд ва онҳо намегузоранд ки организмро ба беморӣ гирифтор шавад. танҳо коронавирус ё тамоми беморӣ? Не, барои ҳар як сироятёбӣ иммуноглобулинҳои худро дорад. Коронавирус антителаи худро дорад. Да. Дигар намуди беморӣ антителаи худро дорад. Албатта. ин антителаро организм худаш истеҳсол мекунад ё ин ки антитела ворид кардан мумкин аст? Не, организм худаш ҳосил мекунад. Баримин асосан мафҳуми ваксинатсия, мафҳуми бемор шудан, яъне аз беморӣ халос шуда организм антитела гузоштан, ин ба вуҷуд омардани антителаҳо мебошад. вақте ки организм антитела ҳосил мекунад, мо ба ин беморӣ гирифтор шуда наметавонем. Барои ҳамин ҳам мо чӣ хеле ки медонем дар кӯдакҳомо ваксинатсия мегузаронанд. ҳамаи мафҳуми онҳо ин аст ки организми мо инро шинохта дар организми худ, яъне иммуноглобулинҳо антителаҳо ҳосил мекунанд ки дар оянда ба ин беморӣ гирифтор нашавем. агар як маротиба антитела ҳосил шавад, минбаъд ин бемориро мешиносад ва ҳамин гуна яъне муборизаи худро идома медиҳад. Не, албатта, лекин ин дараҷаи худро дорад. яъне ин ҳам дар мавриди худ дараҷаи худро дорад. Агар дараҷаи онҳо агар паст бошанд, мо мегӯем титри антителаҳо. Титр антителаҳо мегӯем. Титр антителаҳо ҳам бисёр чиз вобаста аст. ин ҳам метавонад ба вақти муайяни дар кадом ҳолат бемор ба беморӣ гирифтор шуданаш мумкин аст ё нест, инро муайян кунад. хуб, шумо чанд моҳ инҷониб ҳамроҳи ҳамкасбони худ дар беморхонаи сироятии вилоятӣ, яъне муборизаи беамон бо ин вирус мебаред ва гуфта метавонед ки нафари шахси бемор, яъне нафари беморшуда, нафаре ки ба коронавирус гирифтор шудааст, пас аз табобат, яъне шуши ӯ иллатнок боқӣ мемонад. яъне бебозгашт шуши шахси бемор ҳамчун маъюб, ҳамчун як шуше ки ҷароҳат гирифтааст ё ин ки зарар дидааст боқӣ мемонад, ё ин ки пурра шуш сеҳат шуданаш мумкин аст? албатта мегӯям ҳаст ҳолатҳое ки иллати худро албатта вирус расонидааст, то чанд дараҷа расонидааст ва ин муддати муайян дар организми мо мемонад, лекин бофтаҳои шуш ҳолати регенераторӣ бениҳоят хуб доранд ва ҳангоми ёрдам расонидан ба организми худ ин пурра иллату барқарор мешавад, иллату ҳамаш пурра барқарор мешавад ва ин вақтро талаб мекунад. албатта ман боварӣ дорам ки дар баъзе ҷойҳои мо мегӯем ки одамҳое ки ғайр аз он ки пневмония гузаронданд, дар он одамое ки боз бо маҳсулотҳои вредне мегӯем ва ҳое ки маҳсулотҳое ки зарарнок барои шуш кор мекунанд, дар онҳо нишонаҳо мемонад. албатта нишонаҳо мемонад, лекин ва ин нишонаҳо ба фаъолият ва саломатии организми мо таъсири худро намерасонад. яъне ҳолати регенераторӣ, ман гуфтаниам дар ҳолати регенератории шуш бениҳоят дар дараҷа олӣ аст, метавонад инсон пурра барқарор шавад, лекин муддати муайян лозим аст. чӣ қадар? чанд моҳ, чанд рӯз? гӯем ки аз муддати 1 моҳ то 2 ё 3 моҳ. он нафароне ки яъне ин бемориро гузарондан, минбаъд нафаскашиашон танг мешавад, худро нороҳат ҳис кардан мегиранд, ҳамин тавр, яъне агар нишонаҳои чиро гӯем, ҳамин барқарор шудани шушро гӯем, яъне нафастангӣ ҳаст, яъне албатта барои ин
мо як қатор программа ҳаст ки мо барои беморон тавсия метиҳем. ба ин ҳолатҳо гирифтор шудан намемонем, албатта корбарӣ мекунем. Мегӯянд ки масалан диққатини гимнастика мегӯем. Диққатини гимнастика муддати беморӣ, дар ҳангоми муддати беморӣ организм аз якчанд микроэлементҳо дур меша, яъне чанд микроэлементҳо миқдораш организм суст мешавад, паст мешавад ва инҳоро пурра мегардонем. ва барои барқарор шудани организм якчанд баҳо медиҳем, маслиҳатҳо медиҳем. Инҳоро истифода бурда ҳаракат ва бисёртар ҳамошон беҳтар мегарданд. Лекин ҳастанд одамое ки муддати муайян ҳамин андаке дам кӯтоҳӣ ҳам мешавад, вайрон шудани нафас андаке пайдо мемонад. Лекин дар ин ҳолатҳо мо аз беморхона ҷавоб намедиҳем. Лекин агар беҳтар ки дар хонашон ҷавоб медиҳем. Яъне маслиҳатҳои мо онҳо ёрдам мерасонад ки муддати реабилитатсия мегӯем мо, яъне реабилитатсия, яъне ба пуррагии сиҳатёбии организмро осон ва тезтар мегардонад. ва то ҳол ман мушоҳида накардам ки муддати дурдароз яъне ҳолати нохуб дошта бошад. дар онҳо дар муддати муайян, яъне 1 моҳ то 2 моҳ пурра ҷобаҷо мегарданд. ҳоло дар як суҳбат дар як нишасти хабарӣ раҷаббой аҳмадзода, раиси вилояти суғд, қайд карданд ки намояндаҳои созмони ҷаҳонии тандурустӣ бо ташриф ва бо аз назаргузаронӣ ба роҳу равиши табобати пизишкони тоҷик баҳои баланд доданд ва гуфтанд ки яке аз сабаби яъне бисёр гирифтор нашудану яке аз сабаби оммавӣ бемор нашудани мардум, яъне роҳҳои табобату роҳҳои пешгирӣ кардани ҳамин беморӣ будааст ки пизишкони шумо кор бурдаанд. Ва гуфтанд ки яъне намояндаҳои созмони тандурустии ҷаҳонӣ гуфтанд ки ин намунаи кориро мо ба тамоми кишварҳои тараққӣ карда мерасонем то ин ки ҳамин гуна кор пеш гиранд. ман ин иттилоъро барои чӣ гуфтам? Чун шумо бо ин беморӣ мубориза мебаред ҳамчун пизишк, яъне роҳу равиши табобати ҳамин беморӣ чӣ гуна аст? махсус доруҳое ҳастанд ки ҳамин вирусро мекушанд ё ин ки мо иммунитети организмро баланд мебардорем? Яъне бо чӣ равиш табобат мегиранд беморон? албатта муддати муайян то он деме ки ин хурӯҷҳо дар мамлакати мо ба вуҷуд омад, соҳаи тандурустии ҷумҳурии мо беҳуда нашиштанд, беҳуда вақти худро нагузаронданд. дар ин муддат мо бисёр чизҳоро омӯхтем, аз фаъолияти корбарии дигар давлатҳо омӯзиш гирифтем, доим дар омӯзиш будем ва аз ин сабаб ба мо ин ёрдам дод ки мо дар табобати ин беморон муваффақ гаштем. ин якум дараҷа ин сарҷамъии табибон, яъне пизишкони ҷумҳурӣ буд. Сарҷамъии пизишкони ҷумҳурӣ буд ва ҳамдигарфаҳмӣ ва дар ҳангоми табобат ва пешгирии ин беморӣ маслиҳат, дониши худро дарек надоштанд ва барои беҳбудии саломатии халқ ва барои паст гаштани дараҷаи бемории COVID-19 ҳамаи чораҳои андешаи худ ки дар ин вақтҳо гузаронидааст, онҳо тавонистанд ба беморӣ зарбаи сахти худро расонанд ва паст кардани дараҷаи беморшавии ин беморон мусоидат намуд. ва ин муддат ба мо бисёр таҷрибаи хуб дод ки мо тавонистем роҳҳои мубориза бо ин вирусро омӯзем. албатта ҳаст доруҳое ки мо зидди вирус истифода мебарем ва ҳаст ки мо худи организмро қувваи худи организмро пурқувват намуда барои мубориза зидди вирус онро тайёр мекунем ва ҳолатҳои боқимондаи ки аз таъсири ин вирус ба вуҷуд омад
мо боз дорувориҳо, боз роҳҳои алтернативии тиббӣ онро табобат карда боз ба ҳолатҳои пештараи худ оварда мерасонем, яъне пурра ба солимӣ ва буруд мерасонем. ташаккур. хуб алҳол инҷо ҳамкоронамон як пурсиши афкор омода карданд, ҳамҷоонро тамошо кунем, пас аз он боз барномаро идома медиҳем. омдагӣ дуюм вална шудагӣ. Не. омадагӣ. Ман вона худиам, ҳеҷ чӣ фикр надорам. худо хоҳад халқи тоҷикистона худо худаш аҳм балоҳо нигоҳ медорад. ба фикри ман не. Акун вай олимонай, ман простой муаллим, ман математик, информатика, ин хел гапот дурух гап намезанам. ҳаққунчӣ ҳаракат. агар ман медонистам мегуфтам, ман ҳечӣ намедонам. аз ҳамсояҳо фаҳмидагӣ омодагӣ мегӯед ҳамаю. бовар кунед ба коронавирус бовар надорам ман. хаёлам бине. ман хабарам надорам. якумаша эҳтиёт шуда гузарондем, дуюмашам ба сар мекунем, намемонем дар омдан. фаҳма чанд қадар тоза озода гардан, ҳамон қадар ҳар хел бактерияҳо дурба мебуравад. чиркини ифлос гардан мебиёд худаш кор. ман наметарсам аз коронавирус. хай пешони мо навистагӣ касал биёд омода мегирад, мо мебуравад. одамият ин касалиҳои чандташа аз сараш гузарондагӣ ина мегузарад, ҳеҷ ҷои ташвиш не. хай акун одамҳо акун гуфтосиян акун номаълум. хуб, инҷо мардум андешаи гуногун дорад. баъзан нафар мегӯяд ки мавҷи дуюма шабакаи ҳаст, баъзан нафар мегӯяд ки ман ба ин беморӣ бовар надорам. ва як андешаи ҷолиб ҳам буд ки қайд карданд ки мо танҳо тозагиро агар риоя кунем, мо сиҳат боқӣ мемонем. ва ин дар ҳушаи ҳамин андешаи ҳамин падари арҷманд ман мехоҳам суол диҳам ки чӣ гуна мо метавонем аз интиқолдиҳандаҳои ҳамин беморӣ озод бошем, дур бошем ва чӣ гуна метавон худро эҳтиёт кард аз бемории коронавирус? чӣ хеле ки мо медонем, мо бояд истифода бурд аз пешниҳодҳои воз, яъне ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ истифода бурд. боз мо метавонем аз қоидаҳои беҳдоштӣ истифода кард ва худро масофаро нигоҳ дошт, аз ниқоб истифода бурд, аз маводҳои безараргардонӣ яъне антисептикӣ истифода кард. ҳама инҳо метавонанд моро аз ин беморӣ нигоҳ дорад ва сабаб мешавад ки мо ба ин беморӣ гирифтор намешавем ва насиб мегӯем ки аз ин дуюм мавҷи ин беморӣ гирифтор нагардем. хуб, оё собуни муқаррарӣ метавонад ки вирусро пурра маҳв кунад? албатта собуни муқаррарӣ метавонад вирусро пурра маҳв кунад, аз сабаби он ки муҳити ишқорӣ ба вуҷуд меорад. муҳити ишқорӣ вақте ки ба вуҷуд меорад, дар ин ҳолат маҳв гаштани вирус имконияш зиёд мегардад. ва аз ин сабаб мо рекомендатсия медиҳем, яъне тавсия медиҳем ки бисёр инсон, ҳамаи инсон бояд аз ин чиз истифода кунад. яъне ҳамеша аз кӯча омадед бояд дастро шӯед? албатта. хуб, мо дар бораи вирус бисёр сухан кардем, чун шумо характеру хислати ин вирусро бештар аз мо медонед. метавонад ки вирус мутатсия шавад, шаклашро дигар кунад, дигар гуна шавад? вируси корона метавонад ба монанди дигар вирусҳо мутатсия гардад, метавонад бо сабаби мутатсия гаштанаш ҷиҳати мутагении худро паҳн гардонад ва метавонад мутатсияи он ба ҳолатҳои организми инсон таъсири худро расонад. лекин ман мегӯям ки духтуро яъне соҳаи тандурустӣ мо бисёртар ҳамин чизро мубориза бурдан бо ин бемориҳо худро тайёр кардааст. фикри ман ҳаст ки гарчанде мутатсия гардад ҳам дараҷаи афзоиши он бисёртар аз худи мо вобаста аст ва дараҷаи мутатсия шудани вирусҳо
ба худ осон нест, вақтҳо лозим мешавад, шароитҳо лозим мешавад ки ин мутатсия гардад. хуб, мо чанде пеш дар ҳамин барнома мо дар бораи иммунитет гуфтем, дар бораи антитела гуфтем. биёед ҳамин масъалаи иммунитети инсон, яъне системаи иммунии инсон то чӣ андоза барои мубориза бурдан ба ҳамин беморӣ қодир ҳаст ва барои боло бурдани ҳамин системаи иммунии инсон бояд мо чӣ чизҳоро бештар истеъмол кунем, чӣ кор бояд кунем? Системаи иммунии инсон яке аз бузургтарин система аст ки дар тамоми ҳаёти фаъолияти инсон аҳамияти муҳим дорад. Системаи иммунии инсон метавонад аз сабаби дараҷаноки он ҳолатҳои компенсатории организм ба тамоми бемориҳо мубориза барад ва ҳолатҳои сабук гузарондани бемор ё ҳолатҳои вазнин шудани бемор таъсири худро расонад ва нигаҳдории ҳолатҳое ки ба организм зарар мерасонад худро дар ин ҳолатҳо худро нишон медиҳад ва худи системаи иммунии инсон. лекин ҳолатҳое ҳаст ки иммунни системаи мо ҳама ин вирусҳо хоҳ вируси мавсимӣ бошад, хоҳ вирусҳои ғайри мавсимӣ бошад, таъсири худро мерасонад ба иммунӣ. Сабаб мешавад ки ба паст шудани ҳолати масъулияти одам, яъне иммунитет таъсири худро расонида ба ҳар гуна бемориҳо дучор гардонад. дучор гаштани беморӣ моро водор месозад ки мо бояд ки ҳолатҳои профилактикиро бисёртар истифода кунем ва ба тарзи ҳаёти солим бисёртар кӯшида ҳаракатҳои худро, фаъолияти худро вобаста ба ин ҷобаҷо гузорем. хеле ки шумо гуфтед чӣ бояд истеъмол кард, чӣ бояд кард ки ҳамин ҳолатҳои масъулияти мо, ҳолати иммунитети мо ҳама вақт дар ҳолати коршоям, яъне дар ҳолати омодабош қарор гирад. мо бисёр аз истеъмоли дурусти хӯрока, истеъмоли дурусти маводҳои полизиву мевагӣ истифода кунем. дар ин муддат маълумотҳое ки аз тарафи ташкилоти умумии ҷаҳонӣ тандурустӣ ба мо омадааст, ин истифодабарии дурусти меваҷотҳо, яъне пурра намудани организм бо витамин ва микроэлементҳо мебошад. чӣ сабаб ҳамин аст ки мо ин бо пурра гардонем? Сабаби он аст ки вирусҳо ҳангоми таъсироти худ ба организми мо як қатор микроэлементу витаминҳои организми моро паст мегардонад. ин ба монанди витамин Д, ба монанди микроэлементҳои цинк, микроэлементҳои магний, калсий, калий, ҳама инҳо сабаб мешавад ки организми мо ҳолати фаъолнокии худро паст мекунад. ба мисол мегирам, бисёри беморо, чунки шаҳрвандон шумо худтон медонед, касе ки ба ин беморӣ гирифтор шудааст бисёр медонад, ин бемориҳо ҳангоми паст шудани мо мегӯем магниевий элемент асабоният бисёр мешавад. онҳо бисёр асабӣ мешаванд. асаби онҳо хароб аст. ин ҳамаш бисёртар ваъда месозад ба паст будани микроэлементҳои магний. боз беғайр аз ин кардитҳо, яъне аз тарафи фаъолияти дил тағйиротҳо, фаъолияти мушакҳо, ин нишон медиҳад ки дар организми мо микроэлементҳои калсий, микроэлементҳои калий паст шудааст. ҳамаи ин чиз ба мо водор месозад ки мо аз ин микроэлементҳо, аз ин витаминҳо организми худро бой гардонем. ва бо ин организми худ вақте ки мо ҳолати иммунии худро баланд мегардонем, организми мо мубориза метавонад, зидди ин вирус мубориза бурда метавонад ва гарчанде бемор гаштан ҳам мо сабук мегузаронем бемориро. ташаккур.
хуб дар ҷамбасти ҳамин барнома дар охири суҳбат ман як суол медиҳам. суолам ин аст ки шумо дар дохили беморон будед, беморонро табобат кардед. шудааст ҳолате ки то ҳол фаромӯш намекунед ё шуморо нисбати инсонҳо, нисбати ҳаёти инсон, нисбати арзиши инсоният, нисбати умри инсон андешаҳои шуморо тағйир додааст, назари шуморо дигар кардааст? албатта гӯем ки ҳолатҳое буд ки ба ман таъсир то ҳол ки ман фаромӯш намекунам. ин протсессҳо буд вақте ки як дӯсти худам, падари дӯсти худам дар дасти мо аз олам даргузашт. ба ман таъсироти гӯем ки таъсироти худро гузоштааст ва тафаккури маро нисбати инсоният, тафаккури маро нисбати арзиши инсон, ҳамдигарфаҳмӣ бисёр дигаргун гардидааст. хусусан ҳамин процесси ҳангоми эпидемияи ин вирус ба ҳаёти ман таъсири худро расонидааст. албатта ҳаётатон чӣ гуна тағйир ёфт? гӯем ки фикри ман нисбати инсонҳо дигаргун гашт. ман мехостам албатта ёрдами худро бисёртар расонам, лекин дар баъзе ҷойҳо худам ҳам оҷиз будам. албатта оҷиз будам ва ман гуфтам ба худ қавл додам ки албатта дӯстӣ байни инсон, ҳамдигарфаҳмии байни инсон бояд ҳама вақт ҷой дошта бошад. чӣ хеле ки ҳозир мегӯям дӯсти ман гарчанди падараш дар баи мо фавтида бошад ҳам як дӯсти дигари мо модарашон фавтида буд. дӯсти моро гум накард ин чиз. бо вуҷуди меҳнатҳои шабонарӯза ва муборизаҳои шадид ин шахсони наздики шумо фавтиданд ва шумо ба ҳар ҳол аз ин ҳодиса панд гирифтед ки бояд мо арзиши ҳамдигарро шиносем, бояд мо якдигарро шиносем, бояд якдигарро донем. албатта якдигарро донем. хуб дар ҳамин нота, дар ҳамин андеша мо барномаро ҷамъбаст мекунем. мо барои шумо ташаккур мегӯем. дӯстони азиз, тамошобинҳои арҷманди мо, инҷо бояд қайд кунем ки абдусаттор қодиров, пизишки сироятшинос, дар барнома ҳузур доштанд ва барои ман хоса бисёр иттилои ҷолиб буд, бисёр маълумотҳои нав гирифтем. умед мекунем ки барои тамошобинҳо низ ин ҷолиб буд. бароятон тавсиятиҳои хонаводӣ тамоман мекунем. худро эҳтиёт кунед аз гуфтаи пизишкон, аз гуфтаи муқаррароти созмони тандурустии ҷаҳонӣ корбаст намоед ва аз ҳама муҳим барои ҳамдигар меҳрубон боқӣ мемонед. хайр. саломат бошед.